Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог. Ва ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Аъзам Тавоев. Видеоро ки мудат дӯстон чӣ хеле ки медонанд дар бораи ҷинҳо ва пеш аз видеоро старт кардан ба шумо гуфтаниам ки кадоме ки дӯстон дар бораи реклама ё ки сообщество ё ки поделиться гап задан мехоҳад, марҳамат номрои ма дар ҳамҷоз меброяд, дар WhatsApp фақат нависен, дар комментария хоҳиш мекунем ки нанависен. Ба мо шояд видеоро ки мудат сар мекунем. Тайёред? Рафтем. пеш аз видеоро ригостар кардан дӯстон ба шумо як каналро тавсия дода ҳастам ки номи ин канал Салом дӯстон аст ва дар ин канал ҳоло конкурс рафта истодааст ва дар конкурси ин бародар зиёда аз 106 приз аст. ҳоло бо шумо якчанд призашро хоҳем дид. далши видеоро дӯстон метавонед дар канали худи ҳамин бародар бидонед тамошо кунед. Силкаш ҳам дар комментария ва ҳам дар описанияи видео ҳаст. мо бошад мегзарем ба қисмати ролик. вақте ки соҳибхона дар хонаи худаш набуд, камераи хонаи он чизи аҷоиберо ба навор гирифт. сагҳо дар тиреза соҳиби худашонро интизор буданд, аммо баъд аз якчанд лаҳза як чизе рух дод ки ин корро фаҳмонданаш хело ҳам душвор аст. чӣ хеле ки дида истодаем дӯстон, ин сагҳо дар бораи як стол истодаанд, аммо ин стол худ ба худ ба қафо рафта истодааст. ва чӣ хеле ки дида истодаем, ин саг то охирин вақт дар болои ин стол меистад, то он даме ки аз болояш наафтад. ба гуфти шумо ин чӣ аст? бисёр аз одамон мегӯянд ки ин полтургейтс аст ва баъзеаш мегӯянд ки ин ҷин аст. лекин фикрҳои шумо дар ин бора чист? Дар комментария ҳатман нависед. чӣ хеле ки мо бо шумо дида истодаем, дар ин видеоролик як духтар бо куртаи сафед дар роҳ рафта истодааст, аммо баъд аз якчанд лаҳза ин духтар аз замин мехезаду ва ба осмон меравад. ҳамон қадаре ки ин духтар аз замин баланд шудан мегирад, ҳамон қадар танаи ӯ ҷило медиҳад. ин чизи хело ҳам аҷоиб ва тарснок бошад дӯстон. ягон кас то ҳоло намедонад ки ин чӣ аст. чӣ хеле ки мо дида истодаем, ин чиз хело ҳам бузург аст ва дасту почааш бошад ҳам хело ҳам дароз. ин ҷондор аст ё ин ки ягон намуд ҷин гӯем дар танаи тамоми як зданиҳо метавонад барояд. бисёре аз одамон мегӯянд ки ин монтаж аст, аммо баъзеашон мегӯянд ки ин монтаж нест. фикру ақидаи шумо дӯстон дар ин бора чӣ аст? ин видеоро бошад дӯстон ду ҷавон ба навор гирифтанд. онҳо дар як туннел гӯем чизеро ҷуста истода буданд. ҳамаи кори онҳо хело ҳам хуб пеш мерафт, то он даме ки онҳо як хабари хело ҳам безеб ва як овози хело ҳам тарснокро шуниданд. ин ҷавонҳо ба ин овозҳо аҳамият надоданд, аммо баъд аз якчанд лаҳза дари онҳо худ ба худ маҳкам мешавад ва ин ҷавонҳо аз тарс намедонистанд ки чӣ кор кунанд. фикр мекарданд ки дар ҳамин здани онҳо худашон танҳо ҳастанд. баъд аз ин онҳо якчанд садои хело ҳам баланд ва тарсоварро шуниданд ва баъдан аз он ҷо гурехтанд. Right, I reckon you should get the hell out of here right now, mate. Shit! ва дар ин бора дӯстон ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. фикру ақидаҳои шуморо интизорам. ин шахс бошад дӯстон мегӯяд ки ман дар даруни мошини худам бисёр ҳам садоҳои ноҷорро мешунавидам. вақте ки ин шахс камераашро ба дигар тараф мегардонад, дар камераи ӯ як чизи аҷоиб ва тарснок меафтад. биёед худамон мебинем. ва
با همین ویدیوهایی که به انجام رسید دوستان، باور دارم که ویدیوهایی به شما پسند اومد. با کانال پادکست سکر زنگوله رو پخش نمایید تا که از برآمد ویدیوهای آینده ما با خبر باشید، چون که در آینده شما رو ویدیوهای بهترین می‌سازد. خیر دوستان، تا ویدیوهای آینده در پناه الله باشید.